بچگی یاد گرفتم، حالا همینجا یادم میگه بوی جوی مولیان آید همی، یاد یار مهربان آید همی، ریگ آموی و درشتی راه اوی، زیر پایم پرنیانت آید همی. ما خلاصه سختی راه آسونه، یاد دوستان و یاد یاران. هیچ شادی نیست اندر این جهان برتر از دیدار روی دوستان. اینجا مرکزی که چندی اینجا роҳбарои давлатҳо мо зиёфат оши палав дод. Оши палави беҳтарини тоҷикӣ марказаш ҳамиҷа. Ба фикрам дегоҳ ҷӯшида истодааст, лекин моро даъват накардем, моро ба ҷамъомад даъват кардем, ошхӯрӣ не. Шумода муваффақият, шумода муваффақият барори кор. Биёен, маблағгузорӣ мекунен, намекунен, ҳамчун хонаи худтон биёен. Аз ин шуморо ман аввалин шуда бекор кардам, раводидро бекор кардам. Ҳар вақте ки мехоҳед ҳамроҳи фарзандотон, ҳамроҳи тобистон, баҳор, тирамоҳ, ҳар вақте ки барои худатон биёед, биёед рафту омад кунед. Мо эҳё кунем расму оинҳои миллии таърихи гузаштаи худро эҳё кунем, аз нав барқарор кунем, рафту омад кунем. Мо як мардум ҳастем, фарҳанги муштарак дорем, чуноне ки дӯсту бародари ман ҷаноби олӣ дар ин ҷо иброз доштанд. Шумо медонед сиёсати роҳбари давлатро ман 33 сола ҳамин заҳматро кашидам, ҳозирам мегӯтонам. Мо мегӯем ки Абуабдуллоҳи Рӯдакӣ моли мост. Бародарои эронӣ мегӯянд ки сардафтари адабиёти форс аст. Мо хафа намешем, бигзор бошад, бошад. Мо мегӯем ки Фирдавсӣ моли мост. Бародари эронӣ, ман шоҳномаро ки эрон кардам, бародари эронӣ ҳам бедор шуданд, шоҳномахониро сар карданд. Хоб бошад, бошад. Мо Саъдиву Ҳофиз мегӯем, лекин Саъдиву Ҳофиз моли кист? Моли мо, мардуми ориёитабор, мардуми форсизабон, мардум. Бале, Мавлоно кист? Мавлоно барои башар эҷод кардааст, барои як мои шумо танҳо не, барои башар. Эҷодиёти ӯро касе ки агар вай карда бошад, барои башарият аст. Ва ё Куруши Кабир, эълонияи Куруши Кабир чӣ? Ин таърихи тамаддуни ки аст? Мо якдигарро пур кардем дар арсаи байналмилалӣ, намондем ки ба гӯшаи фаромӯшӣ равад, мондем аз нав эҳё карда монда. Вақте инсон, давлат моли худро, фарҳанги худаш, тамаддуни худашро соҳибин намекунад, дар онҷо холигӣ ба вуҷуд меояд. Холигиро ҳеҷ ҷо холигӣ холӣ намемонад, ғайр як фарҳанги бегона пур мекунад. Ба шумо муваффақият барори кор. Наврӯза ман шуморо интизор. Сармоя набиёред, ман шумо дар сармоя метун бием, ман метунам рӯзи Наврӯз. ҳола یه شعرم از رودکی بخونم، اون بچگی یاد گرفتم، حالا همینجا یادم میگه بوی جوی مولیان آید همی، یاد یار مهربان آید همی، ریگ آموی و درشتی راه اوی، زیر پایم پرنیانت آید همی. ما خلاصه سختی راه آسونه، یاد دوستان و یاد یاران. هیچ شادی نیست اندر این جهان برتر از دیدار روی دوستان. ارادتمند.